дар идоми баргузории форуми дуюми байналмиллии сайёҳии суғд чорроҳии роҳи бузурги абрешим дар толори қалъаи хуҷанд миёни ширкатҳои сайёҳии кишварҳои ширкаткунанда созишномаҳои ҳамкорӣ оид ба соҳаи сайёҳӣ ба имзо расонида шуд. Аз ҷумла байни вилояти Витебски ҷумҳурии Беларусия, вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон ва вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Созишномаҳоро муовини раиси вилоят ба имзо расонида таъкид намуд, ки ин ҳамкориҳо ба манфиати кори ҳарду ҷониб равона гардида соҳаи сайёҳӣ имконият фароҳам меорад, ки мардумони зиёд ба кишварҳои ҳамдигар рафту омад намуда баробари тараққӣ кардани соҳа ҳамчунин муносибатҳои дӯстонаи ин кишварҳо густариш меёбанд. Иштирокдорон дар навбати худ иброз доштанд, ки дар ҳақиқат табиати Тоҷикистон афсункор буда макони сайру сайёҳат ва истироҳат мебошад. Илова бар ин, гиёҳҳои шифобахши ин диёр имконият фароҳам меорад, ки шахси ба ин ҷо омада аз онҳо баҳравар гардад. зиёда аз 50 созишномаи ҳамкорӣ дар ин чорабинӣ байни ширкатҳои ватанию хориҷӣ ба имзо расонида шуда, дар оянда ҳамкориҳо дар самти анамин рушди сайёҳӣ дар шоҳроҳи бузурги Абрешим хатсайрҳои наву ҷолиб роҳандозӣ карда мешаванд. дар ҷараёни форуми дуюми байналмиллии сайёҳии суғд чорроҳии роҳи бузурги Абрешим ширкати сайёҳии автомобилронии Чин ду нақлиёти худгардро пешниҳод намуд. Гуфта шуд, ки он барои сайёҳии нақлиётӣ пешбинӣ шудааст. Тавассути ин намуди нақлиёт ба ҷойҳои душворгузар сафар намудан мувофиқи мақсад аст. Чун Тоҷикистон кишвари кӯҳӣ ба шумор меравад, истифодаи ҳамин гуна нақлиёти сайёҳӣ барои минтақаҳои кӯҳии кишвар муносиб дониста шуд. Нақлиёти сайёҳӣ аз ҷиҳати техникӣ барои минтақаҳои кӯҳӣ мутобиқ гардонида шуда, баҳри дар амал татбиқ намудани омӯзиши сайёҳии кӯҳӣ мусоид аст. вақте бори аввал мо аз Хитой ба шоҳрои Помир омадем, ба мо хеле маъқул шуд, барое ки мо дӯстдорони сайёҳати нақлиётӣ мебошем, ки бо нақлиёти худ ба ҳама ҷо сафар мекунем ва ҳамин қаторкӯҳҳои Помир беҳтарин ҷо аст барои рушд намудани сайёҳии автомобилронӣ. Ин яке аз мошиное ки дар Хитой истеҳсол мешавад, хеле мошини номдор аст ва мошини аз қадим истеҳсолкунанда мебошад. муҳлати кории худам ва истифодабарии худамро ба мо маълум шуд, ки ин мошин барои шароити Тоҷикистон ва роҳҳои Тоҷикистон хеле мувофиқ аст. ин ҳамкориҳо дар самти рушди сайёҳӣ метавонад таъсири назаррас гузорад. Минбаъд минтақаҳои сайёҳӣ барои муаррифии имкониятҳо байни ширкатҳои ҷаҳонӣ шароит фароҳам оварда, мубодилаи таҷрибаро ба роҳ мемонанд. сайёҳони ҷаҳонгард барои шиносоӣ ба ҷойҳои таърихиву маърифатӣ ва ҳамчунин сайёҳии кишварҳои наздик тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ имкони муаррифии табиати зебо ва дилрабои Тоҷикистонро доранд. Дар ин росто дастрасии сайёҳон ба шабакаи интернетӣ дар ҷойҳо фароҳам оварда шудааст. Форуми дуюми байналмиллии сайёҳии суғд чорроҳии роҳи бузурги Абрешим барои ҳамкории ширкатҳои сайёҳӣ ва мубодилаи муаррифии имкониятҳо кӯпруке баҳри расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ арзёбӣ гардид.